охирои сол аст. Имсол ҳам гузашт. Хелеҳо тохтанд ва хелеҳо бохтанд. Хелеҳо сохтанд, хелеҳо сӯхтанд. ва хелеҳо рафтанду хелеҳо омаданд. шояд онҳое ки омаданд барои ҳамеша наомаданд, аммо онҳое ки рафтанд барои ҳамеша рафтаанд. шаҳбарак ба хирс гуфт: дӯстат медорам. хирс гуфт: мехоҳам бихобам. бошад, вақте ки хистам баъд суҳбат мекунем. хирс ба хоби зимистон рафту ҳеҷ вақт нафаҳмид ки умри шоҳбарак фақат 3 рӯз аст. ҳамдигари худро дӯст дошта бошем, ба қадри ҳамдигар берасем. шояд фардое вуҷуд надошта бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.